барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Як мавзӯъ оиди видварения кардани ма аз Федератсияи Россия хостум ки ахирон барномаро дар ҳамин маврид бикунам, то шахсиятҳое ки мухлиси барномаҳои моанд, то шахсиятҳое ки фикри ҳамин проблемаро кардан, ҳамроҳ шидан ба проблемаи мо ва шахсиятҳое ки нисбати мо ҳурмат эҳтиром доранд, хостум ки барои ҳамон нафарҳо ҳамин видеоро кунам ва бифаҳмонам рафти кори мо дар охир чӣ шид. Бисёриёт огоҳем ки моҳи ноябр ма ба Москва сафар карда будам аввалин бор ва регистратсияи мара як бародари тоҷикмон фалшиви тайёр кардагӣ буд ва моро дар раи дастгир кардан, бурдан маҳкамон кардан ва видварениямон кардан. Ва ман вақте ки биромадем гуфтам кӯшиш мекунам ки видварениама кушода кунам. Бисёри нафарҳо суханҳои қабеҳам нависондан дар комментарияҳо, ҳамун вақтҳо бисёри нафарҳо шодам шидан. ҳазор раҳмати калон ҳаматонда. Ва ҳар як нафареро ки аз Россия видварения мекунанд, дар постановление ки судя ба шумо метиҳад, ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки аз болои ана ҳамун постановления обжаловат кунад то муддати 10 шабона рӯз. Ва хушбахтона мо як одаме ёфтем, як адвокат, як юрист русзабон буд ва бо ӯ ҳамсуҳбат шидем. дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. ва пеш ай омадани ма буд. ӯ нафар мара гуфт ки ба Тоҷикистон нарава, проблемаи та ҳал мешава. ва ман аллакай билет гирифтагӣ будам, гуфтам ман мерам ба Тоҷикистон ва ӯ мара гуфт ки иншаллоҳ ки мақсад корот ҳал мешава. ва мо ҳамеша дар тамос будем. ва ман ариза нависондум, паспорт ма ҳама чизои худма копия кардам, то диплом ма ҳамаро копия кардам, додам ки мақсад ман худмам ҳуқуқшиносам ва шумо ҳуқуқҳои маро поймол кардем. ба хотире ки нисбати мо дар ҳамун аделе ки моро маҳкам кардан, судяе ки решениям ровард, ноадолатона рафтор кардан. ба ҳамин хотир ман гуфтам ҳуқуқҳои моро шумо поймол кардем ва мо обжаловат мекунем. ариза нависондум, копияи паспорт, диплом ҳама чизоро дар дасти ҳамун юрист додам ва Тоҷикистон омадам. аз Москва омадан ма тақрибан 20 рӯз шид ки ма дар Тоҷикистон қарор дорам шигри худо ҳазорон бор. ва процесси кори ма рафтеста буд. айни ҳол як хушхабар ба ма расондан. ҳамин рӯз не, тақрибан 4-5 рӯз пеш ба ма дар тамос биромадан ҳамун шиносо ва нишон доданд ки видварениаи мара кушода кардагиянд. ва имрӯз хушбахтона дигар ба номи мо ягон нарушени нест дар ба задани Федератсияи Россия, ягон намуд депорт нест, ягон намуд видваренирам нест. ва ман ин чиза аз Тоҷикистонам проверка кардам, чандин маротиба аллакай въезди ма кушодае. ва боз ҳамун одам ба ФМС рафт, дар ФМС проверка кард, ма дар рӯи кардан ҳамсуҳбат шидем, дар ФМС ҳам ба задани тоза биромадагӣ ва дар УМВД рам рафта проверка кардан, дар ба задани тоза биромадагӣ. шигри худо ҳазорон бор ки дига ба номи мо ягон проблема нест ва хеле хушҳол шидам, беҳад хурсанд шидам ки проблемама бартараф кардам ва ҳамчун ҳуқуқшинос мақсад ма тонистум ҳуқуқи худма ҳимоя карда. ҳазор раҳмати калон ҳаматонда, касое ки дастгирӣ мекарден, касое ки дар ҳамун проблема зиқ шидагӣ буден, раҳмати калон ҳаматонда, шигри худо ки мо ай ӯ проблема биромада будем ва айни ҳол бо видварениямонам кушода кардем, въездмонам кушода кардем. иҷа савол ба миён меояд аз ҷониби тамошобинон ки чӣ хел кушода кардӣ? ма ба роҳи ғайриқонунӣ не,
ма ба роҳи қонунӣ мутобиқи қонун видваренияи хидмат кушода кардам. Постановленияи судяра ай болош обжаловат кардам. ма шаҳрванди хориҷӣ 10 шабона рӯз ҳақ доштам ки ариза бинависонам ва ман ҳамин кора кардам бо мақомотҳои болоии Москав, яъне ки ба прокуратураш, ба суду, ба ФМС ҳамин проблемаро ҳал кардан қонунӣ. Ва боз саволи дигар ба миён меояд ки мешава ай дигарорам кушода кунанд ё ки не. То муддати 10 шабона рӯза вақт доранд касое ки видваренияшон мекунанд. Ай 10 шабона рӯз зиёд шидагӣ бошад наметавонанд кушода карда то аму давлат худаш въезди шуморо кушода накунад. Дар муддати 10 шабона рӯз шумо обжаловат карданда ҳақ доред тоқа, барои кушода кардан не. Вале ҳолатҳоро мебинанд дар вақти ариза нависондани шумо ҳолатҳои сабуkkунанда боша въезди шуморо кушода мекунанд. Вале ягон нарушенияи вазминтар карда бошед агар кушода намекунанд. Ва ҳамин хотир дар ин бора мисол агар ягон пурсиданира боше ки кушода карда меша ё намеша, агар нав кардагӣ бошанд 10 рӯз зиёд гузаштагӣ набоша, дар аму Москва ягон юрист меёвен, ягон адвокат меёвен, кортона буд мекунад. Вале агар зиёда 10 шабона рӯз шида боша, беҳуда даводав накунен, беҳуда ягон касам сум натиен ва беҳуда ягон чизам расход накунен, то ки давлат худаш въездтона ҳуй накуна, ҳуиш карда наметонем. Як бори дигар ҳазор раҳмати калон ҳар нафаре ки моро дастгирӣ мекуна, ҳар нафаре ки барномаҳои моро тамошо мекуна, ҳаматон миннатдорам ва дар шуморам ҳаракат мекунем ки барномаҳои нав ба нав кунем. Худо рӯзӣ боша, ҳафтаҳои оянда аллакай ай пай сабти навори як филм мешавем. Чӣ хеле ки худтон медонед, мо дар як сол як филм мебурорем дар канали Юристиҷей. У сол моҳи январ аллакай як филмро вардем. Моҳи январ, март, апрел филме ки бировардем 3 серия буд. Ай моҳи январ сар кардем то моҳи апрел 3 серияро ҷамъбаст кардем, бировардем киноро. Бисёриё дидагием ба фикрам, номи кино баъд аз ҷудоӣ. Ва ин сол ҳам насиб кӯшиш мекунем аз ҳафтаҳои дигар ай пай сабти навори кино бошем ва як филми хуб пешниҳоди ҳамаи шумо бигардонем. Ва ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.